Ассалому алайкум аҳли гурӯҳ, аҳли саховатмандон. Мана чуноне ки шаб Мараҷони аробикаш аз дунё гузашта, ман гуфтам хона шароиташ ногуфта мана мин омадам ҳозир ба навор гирифта истодаам. Ҳаними шароит будааст. Мана ванна, аристоно мурдагӣ, ҳамаёq шикастагӣ. Мана инҷо боз инҳо ҷокаросиян. Мана яхта хона, ҳаними на оина тирезошунам набудааст. Инҳова яхта модарашон ҳоҷатхонаошон. Бечоро светошунам нест, ҳаними унитаз, бачокашон нест. Ҳаними модарашон яхта худашон мондага, ҳамин чи кухнишон даст. Мана оча. Сколько лет вам? 66. Машаллоҳ, 66 бедаромдиям. Мана печкича инҷа мондага будиям. Чорум ошиёнаба зиндагӣ мекардиям. Мана мин шароит будааст. Мана саховатмандо дастгирӣ мекард бошон. Алоқам буройтоз душанбе истӣ мемонем. Камтар ҳамин худо хоҳад. Ярзги хоҳари Мараҷон. Шумо хоҳарашона? Старший. Старший. Майли. Майли дастгирӣ мекунем.